салом дӯстони азиз, хуш омадед ба шабакаи мо. имрӯз 25 январ. дина хеле барфи бақувват задагӣ буд. шаҳри азизи мо барфпӯш шудагӣ аст. нигоҳ кунед ошёнаҳои баланд. ман кӯча якум бор омадам ба камера. хоб поёнтар маяковский несу тарафи сирк, болотар сирки давлатии тоҷикистон аст. дӯстони азиз, не маҳаллаам маҳаллае ки нав обод шуда истодааст. хоб тамошо кунед, ина мардум хеле мунтазири барф буданд. ина барфи аҷоибот задагӣ аст. хай бои камтарак ов шуд. рости гап дина задагӣ буд барф, и камтарак ов шудагӣ аст. дина хеле иҷоҳо барфпӯш буд. ина бачакҳо, мактаб бачаҳо ҳама хурсанд барфшакар хӯранд. нигоҳбон мешаванд кӯдакаку ҳамеша хандону табассум кунанд. дар пои фарзанди тоҷик хор нахаланд. ана ин тарафи раҳам ки дида истода бошед, ин домаам мумкин ки як чанд сол пас хеза ба ҷош ин хеле зданияҳои баланди хушро созанд. ҳайку замона пеш рафта истода, бояд ки майда обод шавад. ин раҳам хеле раҳи калон аст. бинем тараф 9 этажа, ба фикр домон 9 этажкан. сифатшон бад нест, лекин маку дар пеши инаи домое ки шумо мебинед дизайнери навкати ин тараф якачино. тарафи якачиноро ба фикрам ки майда мехеза. уҷа хонаи заминӣ ҳам дораку. ҳаминҷо ҳама домои баланд мешавад. ана опараята ки този шудааст. ана хонаи заминиш мумкин ки ягон 2-3 сол пас хеза. тагинаи домона магазинои нав шуда истодааст. тамошо кунед, магазини обод кренто метрам бибарам. хеле домои баси дизайнош мада маҳфул шуд. хай бо шумо чӣ пешниҳоду чӣ дархости доред бо менависед. ина барфа бинед чӣ баланд. барф файзу баракат аст дар диёри мо. ҳамеша догу бошед ки барфҳои бо баракат, боронои бо баракат занаву ҳавои ватани мо софу беғубору бе ягон проблема бошад.
اینجا کدوم بدبخت میزده بیمیزه کلیسه Merak etme.